салом дӯстон, дар масъалаи сармуроббигии дастаи Реал Мадрид метавонад тағйиротҳои ҷиддӣ ба миён ояд. Жозе Маурино ба ин вазифа шояд баргардад. Флорентино Перес нақша дорад ки баъд аз рафтани Карло Анчелотти курсии сармуроббигиро ба мутахассиси хос вогузор кунад. Президенти дастаи шоҳона нақшаҳоро чунон кашидааст ки ҳамаи чиз туғрӣ мегирад. Чӣ гуна? Ҳоло ман ба шумо шарҳ медиҳам. Фақат бар ивази лайки шумо ба ин видео ва обуна шудан ба канал албатта. Дӯстон, бозиҳои топ 5 чемпионати Аврупо ба танаффуси калон мебароянд то тамом шудани ҷоми ҷаҳони 2022 ва моро то рақобатҳо интизор аст. Манчестер Юнайтедро бозии мушкил дар меҳмонӣ бар зидди Фулхэм интизор аст. Дар Италия Аталанта дар майдони худ Интерро пешвоз мегирад. Милан қувваи худро бо Фиорентина месанҷад. А Ювентус бошад барои шод кардани мухлисони худ кӯшиш мекунад Латсиоро шикаст диҳад. Тамошои ҳама ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯша ва канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 бо промокоди MG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. мағзи масъала он аст ки шартномаи Жозе Маурино бо дастаи Рома то тобистони соли 2024 амал мекунад. Қарордади ҳамкории Карло Анчелотти ҳам бо Реал Мадрид ба чунин муҳлат дар назар дошта шудааст. Яъне Карло ва Жозе дар як вақт бекор мемонанд ва Перес дар ҳамин ҳолат дӯсти пештараи худро ба Реал меорад. Аз кори Анчелотти дар Мадрид қаноатманд ҳастам, вале Папа Карло чандин маротиба дар мусоҳибааш иқрор шуд ки хоҳиши ба нафақа рафтанро дорад. Яъне қарордади худро дар Реал то охир кор карда, пас он танҳо нақши бобогиро иҷро мекунад. Ин мутахассис бо фарзандаш дар Реал Мадрид корҳои хубро анҷом медиҳад ва баъзеҳо мегӯянд ки Анчелотти писарашро ба ин вазифа омода карда истодааст. Вале тибқи маълумотҳо Перес ба чунин риск дар умраш намеравад. Якбора нафареро ки кори мустақилона дар ягон даста накардааст ба вазифа намемонад. Бояд донист ки айни замон ҳамаи тамринҳои Реалро маҳз писари Карло Анчелотти идора мекунад ва мегузаронад. Мероси падар хоҳии касби падаромӯз мегӯянд ку дар мо. Ана ҳамин ҳолат дар Реал Мадрид аст. Анчелотти нияти имзои шартнома на бо Реал ва на бо дастаҳои дигар надорад. Дар масъалаи Жозе Маурино чанд печидагиҳо дида мешавад. роҳбарияти Рома мехоҳанд қарордади мутахассиси португалиро тамдид кунанд ки муҳлати он то соли 2025 тӯл мекашад. Гуфта мешавад ки худи Маурино ҳам зид нест то дар пойтахти Италия коро идома диҳад. Бо ӯ харидҳои бузург дар равзанаи тобистона ваъда кардаанд. Аммо аз тарафи дигар агар таваҷҷӯҳи Реал ба Маурино хеле ҷиддӣ шавад, ӯ дукони худро дар Рим маҳкам карда тиҷораташро дар Мадрид идома медиҳад. Шумо ҳам хуб медонед ки ӯ аз ҳисоби таомпулӣ баъди барканориаш чӣ гуна бизнеси хуб дорад. Дастаи Челсии шаҳри Лондон ба хулосае омадааст ки бо нимҳимоятгари фаронсавии даста Нголо Канте шартномаи нав ба имзо нарасонад. Соҳибмулки ҷадиди Челси Тоди Боули ин бозингарро дар ҳайати дастаи худ намебинад ва ӯро яке аз бозингарони калидӣ ҳисоб намекунад. Барои ҳамин ҳам бе гиряу нола метавонад аз футболбози фаронсавӣ ҷудо шавад. Таъсири манфии Нголо Канте ба буҷаи дастаи Челси аст. Мухлисон хизматҳои шоистаи ин бозингарро дар хотир доранд ва пули калон гирифтани ӯро ҳеҷ гап намегӯянд. Аммо Боули бизнесмен аст ва ӯ иҷоза дода наметавонад ки пули даста бефоида ба кисаи як кас равад. Барои Боули Канте харҷи беҳудаи маблағ аст. моҷарои асосӣ он мебошад ки Нголо Канте дар мавсими ҷорӣ қариб бозӣ намекунад. ӯ вақтҳои охир хеле осебпазир шудааст ва бо сабаби ҷароҳатҳояш ба майдон намеояд. Барои мисол ҳамин омил боиси иштирок накардани Канте дар ҷоми ҷаҳони Қатар мебошад. Новобаста аз ин Нголо яке аз маошҳои баландтарин дар дастаи Челси мегирад. Қарордади бозингари фаронсавӣ тобистони соли оянда ба анҷом мерасад. Аз ҳама ин гуфтаҳои боло бармеояд ки Челси ин футболбозро бепул аз даст медиҳад ва аммо як варианте ки кам ҳам бошад имкони пул кор кардан дорад барои лондониҳо дида мешавад. Дар равзанаи хариду фурӯши зимистона Нголо Кантеро метавонанд ба бозор бароранд, аммо ин ҳам аз саломатии ӯ вобаста хоҳад буд. Аз беморхона ягон кас футболбоз намехарад. Як ҳафта пеш аз оғоз шудани чемпионати ҷаҳон Криштиану Роналдо бемор шуд. Гап сари осебу ҷароҳатҳо ва лат хӯрдани ин футболбоз намеравад. Дар хабари асосӣ ҳамин тавр омадааст. Роналдо бемор шуд. Эҳтимоли он ки Криштиану дар ҷоми ҷаҳон иштирок намекунад кам аст. Ҳамлагари 37сола то он вақт саломатиашро барқарор карда метавонад. Бо сабаби бемории Роналдо дар рақобати кубок бо дастаи Астон Вилла иштирок карда натавонист. Дар он дидор манчестериҳо бо ҳисоби 4-2 рақиби худро шикаст доданд ва бо ин роҳ қасди худро пас аз бохти Премер-лига гирифтанд.
бозии навбатии Манчестер Юнайтед имрӯз бо дастаи Фулхэм хоҳад буд. Пеш аз бозӣ бо Астон Вилла сармураббии Манчестериё Эрик тен Хаг ишора карда буд ки то бозӣ бо Фулхэм амалгари португалӣ метавонад саломатиашро барқарор сохта ба майдон ояд. Ва аммо хабаргузориҳои дигар аз он далолат медиҳанд ки то ин рақобат Роналду саломатиашро хуб карда наметавонад ва вориди майдон намешавад. Як гурӯҳи дигар аз он мегӯянд ки Роналду намехоҳад дар остонаи ҷоми ҷаҳон осеб гирад. Аз ин лиҳоз худро ба беморӣ андохта ба ҷоми ҷаҳон омода мешавад. Дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Телеграми худро таъсис додам бо номи Утка Games ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунам ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб мераванд. Онҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебароянд. Барои ҳамин тестарак ба ссилкаи дар зери описания буда даромада дар Telegram ба канали Утка Games обуна шавед ва бурд намоед. Президенти дастаи Барселона кори сармураббии каталониҳо Хавиро баҳо дода чунин ишора кард: агар шумо аз ман суол кунед ки ман ягон маротиба Хавиро аз вазифа барканор карданӣ будам ё ки не, ман дар посух не мегӯям. То ҳамин дам ягон фурсате набудааст ки ман дар бораи истеъфои Хави фикр карда бошам. Хави хуб пай мебарад ки ӯ дар кадом ҳолат ба дастаи Барселона омад. Он вақт мо дучори мушкилиҳои зиёд будем. Хави тавонист дастаро сарҷам намояд. То ин дам пешравиҳои зиёд дар бозии даста дида мешаванд. Ҳамчунин Хави хеле хуб пай мебарад ки бояд кадом ҷиҳатҳои бозиро беҳтар кунад. Мо ба кори ӯ боварии комил дорем. Ҳамчун мураббӣ аз ӯ розӣ ҳастем, гуфт Лапорта. Хави воқеан ҳам дастаи Барселонаро дар як ҳолати дарҳамбарҳамӣ ва хаос қабул кард. Пешравиҳо дида мешаванд, аммо бояд дар як ҷо наистанд. Ду мавсим пайопай Барса ба марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионон роҳ ёфта натавонист ва агар ин мавсим қаҳрамониро дар Испания аз худ карда натавонад, пас вазифаи ӯ зери шубҳа меравад. Мутахассиси 42-сола Барселонаро тирамоҳи соли 2021 қабул кард. Дар айни ҳол Барса дар чемпионати Испания зинаи якум дошта аз Реал 2 имтиёз пеш аст. Набил Фекир ба назари чанд дастаи кишвари Англия афтодааст. Бозингари мазкур айни ҳол дар дастаи Бетис бозӣ мекунад. Дар ҳар равзанаи хариду фурӯш ӯро ба як даста раб медиҳанд, аммо ҳеҷ не ки футболбози фаронсавӣ ба тимҳои дигар равад. Гуфта мешавад ки Ньюкасл ин масъаларо ҷиддӣ гирифтааст ва метавонад Фекирро ба ҳайати худ ҷалб кунад. Роҳбарони Ньюкасл бар он назар ҳастанд ки Набил Фекир барои ба мавқеи Лигаи Чемпионӣ баровардани дастаи мазкур хизмат карда метавонад. Онҳо омода ҳастанд ки барои ҷалби Фекир 30 миллион евро ба хазинаи дастаи испанӣ бидиҳанд. Аммо Бетис ният дорад ки аз фурӯши Набил маблағи бештарро ба даст орад. Қарордоди футболбози номбурда то соли 2026 амал мекунад. Бо сабаби шартномаи дарозмуддати ин футболбоз, дастаи Бетис ҳам нархи гаронро ба ӯ часпондааст. Айни ҳол Бетис арзиши Набил Фекирро ба беш аз 40 миллион евро мегӯяд. Агар таваҷҷӯҳи дастаҳои дигар ба мисоли Арсенал, Тоттенхем ва дигарон ба Фекир бештар шавад, испаниҳо нархи бозингарашонро боз баландтар хоҳад бардошт. Ба ҳамин тамом, бовар дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.